Минуточку, внимание. Салам алейкум ба ҳама бародарони тоҷик. Ман Самбой аз канали ТВ. Ман Фарид аз канали Самбой ТВ Екатеринбург. Имрӯз ҷашни Дом культура народов дар ин шаҳри Екатеринбург мегзарад, ки навбардори пешқадами ин шаҳри Екатеринбург маро интихоб карданд ва бонуи кайбонуи хона ин апай хонума ана ин мусиқӣ барои шумо. Тоҷикистон ватанам садқаи хок шавам. овоз надорем. Саломат бошед, ин шӯхӣ буд. Бародарони азиз, имрӯз шумо интизор шавед ва бинед ки мо чиҳо омода кардем баҳри ин культураи тоҷикҳо. Дар ин ҷо дигар миллатҳо ҳам иштирок мекунанд, ба шумо ҳама инҳоро нишон медиҳем. Ана ҷашни мо давом дорад, ҳамроҳи мо бошед.